در این روز байналмилалии ҳуқуқи инсон, یعنی که این аксияи расондани ёрии ҳуқуқи ройгон ро ба кулли шаҳрвандони вилояти сугд ки инҷо ҳастанд гузаронда бошем. ба гуфти Садриддин Саидов, роҳбари мақоми минтақавии иттифоқи адвакатхои ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти сугд, ингуна хизматрасониҳо дар тамоми кишварҳо дар рӯзи ҳифзи ҳуқуқи инсон пешкаш мешавад. Аммо мо ин иқдомро соли аввал дар вилояти сугд ташкил намудем, то нафароне ки мехоҳанд бо адвакатҳо суҳбати ройгон дошта бошанд, аз он истифода баранд. Чунки дар ҳақиқат имрӯз мо мебинем ки мардум ба ёрии ҳуқуқӣ ниёз доранд ва ҳамаи он муроҷиатҳо ва ҳамаи он чизе ки мо ҳатто дар телевизионҳо мебинем, бисёр саволҳо тариқи телевизионҳо шуда истодааст ва ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки имрӯз яъне ки мардум ба ёрии ҳуқуқи ройгон ниёз доранд. имрӯзҳо қариб тамоми шабакаҳои телевизионию радиои барномаҳои пайгирии ҳуқуқи инсон пешкаш мешавад. Аммо мо аз зангҳои телефонӣ муайян мешавад ки ҳоло ҳам ин гуна барномаҳо басанда нест ва на ҳар нафар имкони иқтисодӣ дорад ки ҳаққи хизматрасонии адвокатҳоро пардохт намояд. ман бояд ҳуқуқҳои инсон ҳама вақт як маҳдудият ҳаст, поймол мешавад, чунки зиндагонӣ якранг нест. бинобар ҳамин мо кӯшиш мекунем ва мо дар амалия кӯшиш мекунем ки яъне ки ин ҳуқуқҳои инсон поймол нагардад ва то ҳадди имкон барои онҳо ёрии ҳуқуқӣ расонда бошем. дар 5 ҳуҷраи алоҳида мутахассисон муроҷиаткунандагонро қабул карда истоданд ки ҳар нафар саволу мушкилии худро дорад. яке мерос мехоҳад қабул намояду дигаре барои фарзандонаш сари вақти алименти пардохт нашударо матраҳ мекунад. хуллас саволҳо ва сокинон зиёданд ки дар навбат истодаанд. Садриддин Саидов, роҳбари мақоми минтақавии иттифоқи адвокатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти сугд, гуфт ки имрӯз то соати 15 сокинонро қабул мекунем. рӯзҳои дигар бошад мувофиқи кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон соати кори мо аз соати 8 то 17 мебошад. аммо хизматрасонии ройгон бошад танҳо имрӯз. мо фикр мекунем ки дар ин рӯз гузаронидани чунин як аксия як кӯмаки бевоситаи адвокатҳо аст барои мардуми. Алиҷон Ашуров, Нодири Насимзод, Паёми Рӯз.